ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷуманд. Нашри барномаи иттилооти ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. дар рӯзи ҳафтуми бозиҳои тобистонаи Олимпии Париж 2024 Тоҷикистонро паҳлавони номвар Темур Раҳимов аз риштаи ҷудо дар вазни ҷамъи 100 килограмм муаррифӣ карда истодааст. Темур аз худ ҳунару маҳорати воло нишон дода то ба марҳилаи ниманиҳоӣ роҳ ёфт. паҳлавони сангинвазни тоҷик Темур Раҳимов дар даври аввали бозиҳои олимпӣ озод буд ва дар даври дуюм бо Эрик Абрамов аз олмон куштин гирифт. паҳлавони мо Эрик Абрамовро дар ҳолати буғӣ нигоҳ дошта пирӯзиро соҳиб гашт. дар даври чорякниҳоӣ Темур Раҳимов бо паҳлавони узбек Алишер Юсупов куштин гирифта ғалаба ба даст овард. ҳамин тавр Темур Раҳимов ба даври ниманиҳоӣ роҳ ёфт ва бо Теди Ринери фаронсавӣ рақобат хоҳад кард. гузориши ҳамкорони мо. идомаи ахбор. дар ноҳияи Муминобод давра ба давра шароити мусоиду созгор барои фаъолияти натиҷабахши муассисаҳои фарҳангӣ фароҳам оварда мешаванд. гузориши Олим Носирзода. дар натиҷаи амалисозии ҳадафҳои созандаи ҳукумати мамлакат ва вусъатёбии тадбирҳои бунёдкорӣ сокинони деҳаи навбунёди Файзободи ҷамоати деҳоти деҳбаланди ноҳияи Муъминобод соҳиби китобхонаи замонавӣ гардиданд. дар соли 2020 ғолиби даври ҷумҳуриявии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст. яке аз сокинони деҳа Далери Бозор ки бо маблағи 20 000 сомонӣ мукофотонида шуда буд, бо мақсади саҳм гузоштан дар ободониву пешрафти ҷомеа бинои китобхонаи мазкурро бо сарфи ҳамин маблағ бунёд намуд. дар расми ифтитоҳи муассиса намояндагони бахши фарҳанг ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ширкат намуданд. айни замон китобхона дорои беш аз 2200 нусха китобҳои гуногуни илмиву бадеӣ бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ мебошад. дар муассиса барои хонандагон шароити мутолиаи китоб фароҳам оварда шудааст. бо мавриди истифода қарор гирифтани китобхона шароити дастрасии саривақтии сокинон бо китоб муҳайё гардида, ҳамзамон барои 2 нафар ҷои кори доимӣ фароҳам оварда шуд. ҳамчунин мудири китобхона ки худ дорои ҳунари дузандагиву бофандагӣ аст, баҳри соҳибкасб гардонидани занони хонашин ва ҷавондухтарони деҳа оянда нақшагузорӣ шудааст ки иловатан дар китобхона ба таври ройгон шароити касбомӯзӣ муҳайё карда мешавад. муассисаи мазкур ҷиҳати ҳавасмандии наврасону ҷавонон ба китобхонӣ ва баландбардоштани сатҳи маърифатнокии сокинон мусоидат менамояд. хурсандии мардум ҳадду канор надорад, чунки дар деҳаи мо имрӯз боз як китобхона ташкил шуд ки барои мардуми деҳа то ҳамин вақта мардум ба маркази ноҳия барои китоб гирифтан мерафтанд. сарвари давлати мо фуруғи субҳи доноиро вақте ки эълон кард, мардум ҳама рӯ ба китоб оварданд, чунки китоб манбаи дониш аст. фарзандои мо метавонанд ки барои дур тай карда наран, барои китоб гирифтан ҳамин маркази ҳамин деҳаи худшон китоб гиранд бихонанд то ки савияи дониши худшона баланд вардоранд. мо бениҳоят хурсанд ҳастем аз ҷаноби олӣ, аз пешвои миллат ки имрӯз барои ба мақсади ба дониш ба фарҳанг шудани мардуми мо таваҷҷӯҳ зоҳир мекунанд ва мардуми мо ҳам имрӯз бениҳоят хурсандам фарзандои мо рӯ ба китоб овардисан. на танҳо фарзандо метавонанд ки падарону модарон ҳам аз ин китобхона истифода бибаранд. бо мақсади ҷалби сокинони мамлакат ба мутолиаи пайвастаи китоб ҳамасола дар кишвар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст бо фарогирии тамоми қишрҳои ҷомеа дар сатҳи баланд баргузор мегардад. озмуни мазкур бори дигар таваҷҷӯҳи аҳли ҷомеа ба хусус насли ҷавонро ба омӯзиши илм ва мутолиаи пайвастаи китоб бештар намуда ҳамасола натиҷаҳои назаррас ба бор оварда истодааст. китобхона ҷиҳати омодагии сокинон махсусан наврасону ҷавонон барои иштирок дар озмунҳои сатҳи ноҳиявию ҷумҳуриявӣ заминаи мусоид мегузорад. ман соли ҷорӣ дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст иштирок намудам ва сазовори ҷои ифтихорӣ гаштам. китобҳое ки дастрасам нагардида буданд аз ҳамин китобхона барои мо муҳайё сохтааст. метавонам мутолиа намуда дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст иштирок намуда сазовори ҷои намоён гардам. ифтитоҳи расмии китобхона бо иштироки доираи васеи сокинон ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дар вазъияти тантанавӣ ва пешниҳоди барномаи фарҳангӣ баргузор шуд. зимни суҳбат доир бар рушди соҳаи фарҳанг ва сол то сол зиёд гардидани иштирокчиён ва ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявӣ дар ноҳия андешаронӣ шуда мавриди фаъолият қарор гирифтани боз як китобхонаи дигарро яке аз дастовардҳои навбатии соҳаи фарҳанги ноҳия маънидод намуданд. мақсад гузошта шудааст ки дар ояндаи наздик шумораи китобҳо боз ҳам бештар ва шароити хизматрасонӣ низ беҳтар карда мешавад. Олим Носирзода, Хуршиди Нодирхон, ноҳияи Муъминобод, ахбор. дар шаҳри Панҷакен мунфаршкунии зиёда аз 26 километр роҳҳои мошингард ба нақша гирифта шуда 15 километр ба ҷамоати деҳоти Моғиён рост меояд.
дар ин ҷамоат то имрӯз 8 километр роҳ мунфарш гардида асфалтпӯшкунии қисмати дигар идома меёбад. гузориши Далери Бозор ва Самардин Давлатзода. мунфаш намудани роҳҳо аз омилҳое дониста мешаванд то баъди он бисёре аз мушкилоти сокинон бартараф мегарданд. хусусан рафту омади хонандагон ба мактаб ва сокинон осон шуда фарсудашавии қисмҳои эҳтиётии автомобилҳо низ кам мегардад. ин аст ки дар шаҳри Панҷакент ба таъмири роҳҳо хусусан мунфаш намудани онҳо таваҷҷӯҳ зоҳир карда мешавад. агар соли гузашта бо истифода аз тамоми сарчашмаҳои маблағгузорӣ дар шаҳр ва деҳоти он 12.5 километр роҳ мунфаш гардида бошад, соли ҷорӣ мунфаш намудани 26.5 километр роҳ ба нақша гирифта шудааст ки аз ин қариб 15 километраш ба ҷамоати деҳоти Моғиён рост меояд. дар ин ҷамоат бо саҳми ҷавонони бонангу номус, сокинон ва соҳибкорони ватандӯст ва шахсоне ки маблағҳои барои ҳаҷ ҷамъ намудаи худро ба ин кори хайр сарф намуданд, то имрӯз зиёда аз 8 километр роҳ мунфаш гардида корҳо дар ин самт бо маром идома доранд. бояд ки мо бахшида ба 35 солаги истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ҷамоат 60 иншоотро бояд ба интимом расонем. айни замон 52 иншоотро сохта ба истифода додем. дар 8 иншоотҳои дигари ҳудуди ҷамоат корҳои сохтмонӣ идома дорад. ба ғайр аз ин дар ҳудуди ҷамоат мо ба тариқи ҳашар ба тариқи соҳибкорон ба маблағе ки шаҳрвандони ҷамоати диёти Моғиён ҷамъ кардан ба сафари ҳаҷ мераванд гуфта буданд, онҳо ин ҳиссаи худро ба мунфаршкунии роҳҳои ҳудуди ҷамоат сарфа намуданд. айни замон дар ҳудуди ҷамоат зиёда аз 12 километр роҳро ба итмом расондем, асфалтпӯш намудем. ҳоло бо корҳои асфалткунӣ идома дорад. ба ғайр аз он соҳибкорони ҳудуди ҷамоати диёти Моғиён тасмим гирифтанд ки зиёда аз 10 000 аҳолие ки дар деҳаҳои Моғиён, Пули Гирдоб, Пуштакӯ, деҳаи фонӣ, майдончаи Моғиён зиндагонӣ мекунанд. қитъаи оби нӯшокиро асри нав ки фартода шуд солҳои 70 асри гузашта сохта ва истифода дода шуда буд, ҳамонро канда асри нав барқарор намуд. зиёда аз 1 млн 700 000 сомонӣ ба айни замон дар деҳаи Пули Гирдоб ба маблағи 1 млн 650 000 сомонӣ ҳам оби нӯшокӣ ҳам оби полизӣ ба сокинони деҳаҳои Пули Гирдоб таъмин намуда шуданд. ҳоло дар тамоми ҳудуди ҷамоати деҳоти Моғиён бахшида ба 35 солаги истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободонии созандагӣ рафта истодааст. имрӯзҳо корҳои мунфашкунии роҳҳо дар деҳаҳои Моғиён ва фонии ҷамоати деҳоти Моғиён бо маром рафта истодааст ва мутасаддиён дар баробари таъмир намудани роҳҳои асосӣ ҳамчунин тамоми тангкӯчаҳоро низ мунфаш менамоянд ва барои ин техникаву таҷҳизоти зарурӣ ва қувваи корӣ муҳайё мебошад. зеро сокинон дар баробари саҳми пулӣ гузоштан ҳамчунин дастҷамъона дар ҳашарҳо иштирок намуда дар тахту ҳамвор намудани роҳҳо кӯмак менамоянд. имрӯз мардуми Моғиён ҳама якҷо шуда тасмим гирифтем ки роҳи деҳаамонро бо деҳаи ҳамсоя фонӣ деҳаи фонӣ ду деҳа якҷоя шуда ҳамин корҳоро анҷом додем ва имрӯз аллакай мешавад ки мо 4 километр роҳро мунфарш кардем ва дар оянда боварӣ комил дорам ки бо дастгирии бародарони мо ва чӣ хеле ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззими миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мегӯянд, мо ҳама кас шуда ҳама кӯча ҳама маҳаллаҳоро обод мекунем. аз як гирибон сар бароварда ҳама каса боварӣ комил дорем ки ҳоло ҳама кӯчаҳои деҳа ва ҳамин дар ҷамоат чанд деҳа аст ҳама тасмим гирифта ҳама ҷоро мунфарш мекунем. барои амалӣ намудани нақшаҳои дар пеш гузошта маҳсулоти зарурии босифат ва ё ба истилоҳ асфалти пухта истифода гардида корҳо зери назорати мутахассисон анҷом дода мешаванд ки ин барои дар солҳои зиёд хизмат намудани роҳҳои таъмиршуда мусоидат мекунад. тавре ки ба ҳамагон маълум аст, бо супоришу дастгириҳои муҳтарам асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззими миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мо ҷавонони аҳли деҳа тасмим гирифтем ки роҳҳои марказӣ даруни дохили деҳаи фони деҳаи Моғиёнро сарбаландона мунфарш намоем. мана имрӯз ҷавонони деҳаи мо саҳм гирифтем ки худаш мана пешвои миллат ки ташаббус карданд ки тамоми гӯшаи канори ҷумҳурӣ обод бошад, хусусан деҳаҳо. мана инҷа мо пиру барно имрӯз тасмим гирифтем ки тамоми кӯчаҳои шоҳроҳҳои деҳа, кӯчаҳои пасхам ёки роҳи қабристони деҳаамон ки вақташ ба лой мешуд, тасмим гирифтем ки бо дастгирии мана ҳамин ҷавонони деҳа пиру барно ҳамин роҳҳоя ба таври пуррагӣ тамоми гӯшаҳоша мунфарш кунем. мо ҳамин миннатдории хешро ба
موسفیدان به جوانانی که دستگیری کردند منتداری خیش را بیان میکنیم. تصمیم گرفتیم که تمام همین گوجای دیه به که راههایی که منفرش نشده است نیت داریم که منفرش کنیم. ما حاضر تا حاضر همین اقتدار ما همین چیزها به چیزا مبلغ همیشه جمع تکنیکا و آوردگی همون همتایی که میکنیم ما همیشه به نشان گرفتگی همیشه حل و فصلش یافتگی نصیب باشد روزهای نزدیک به همین کارهای به اطمینان میرسانیم. ساکنان فراهم گردیدن امکانات‌های موجوده را برای آباد نمودن گوشه‌های وطن از صاحب استقلال کشور، وحدت ملی و سیاست عاقلانه و خردمندانه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان دانسته نیت دارند که در آینده در دیگر کارهای آبادانی دیه، جماعت و شهر خود سهم می‌گذارند. دلیری بازار، سمردین دولتزاده، شهر پنجکین، اخبار. дар ноҳияи нуробод ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ сохтмони бино ва симхонаҳои иловагӣ дар назди 10 муассисаи таълимӣ барои 1420 ҷойи нишаст идома дорад. гузориш аз ноҳияи нуробод. ساختمان بیناهای تعلیمی و سیمخانه‌های ایلاوگی در ناحیه نوروباد اساساً در روند عملی شدن برنامه بنیاد و از نوسازی مؤسسه‌های تعلیمی مرحله به مرحله از حساب همه سرچشمه‌های مبلغ‌گذاری عملی شده ایستاده است تا مشکلات موجوده برطرف گردد. در رفت کارهای ساختمانی اینچنین افزایش شماره خوانندگان برای سالهای پیش آمد به نظر گرفته می شود تا بدین وسیله مشکلات نرسیدن جای نشست حل خود را پیدا کند. زیرا در همه مؤسسه های تعلیمی افزایش خوانندگان پوره به نظر می رسد. این است که در حدود دههای لیران، کسکان، میدان سیب، جوچی، صداقت، ششوالان، آبیلورد، محله هفتم ساختمان بیناهای ایلاوگی دوشانه جریان داشته با استفاده دادن انشاءات زمانوی شرایط مهیا می سازد تا مرحله به مرحله سطح و صفت تعلیم و سویه دانش خوانندگان باز هم بهتر و خوبتر گردد. در ناحیه نوروباد ساختمان بینا و صنفخانه‌های ایلاوگی در نزد 10 مؤسسه تعلیمی برای 1420 جای نشست ادامه دارد. در عرفه سال نو تحصیل از این حساب صنفخانه‌های ایلاوگی در نزد 4 مؤسسه تعلیمی و بینای مؤسسه نو تعلیمی در محله هفتم شهرک دربند برای 640 نفر خواننده با تمام لوازمات مورد بهره برداری قرار داده می شود. در دو بینای تعلیمی دهه لیران 441 نفر خواننده تحصیل داشته. سال گذشته برای باز هم بهتر شدن شرایط تحصیل خوانندگان ساختمان بینای ایلاوگی آغاز گردید. نصب در و تریزه ها، رنگ‌وبارکنی و کارهای آبادانی از جمله کارهای باقی مانده می باشد که در مهلت پیش بینی شده انجام یافته. انشاءات در عرفه سال نو تحصیل به استفاده داده می شوند. ساختمان بینای باغچه کودکانه در دهه صداقت سال گذشته آغاز گردیده بود. بنا از دو شانه کشاد و برهوا عبارت بوده. کارهای ساختمانی اساسی پوره انجام یافته است. با نصب در و تریزه، رنگ‌وبارکنی و اجرای کارهای آبادانی بینای مؤسسه تا مکتبی سال جاری در مهلت معین شده به استفاده داده می شود. بینای مؤسسه تعلیمی دهه دیگری سال 1962 بنیاد شده. با گذشت سالها ته‌کرسی بینای تعلیمی و یک قسمت دیوارهای چوبین بر اثر برف و باران و دیگر آفت‌های طبیعی کارخورد شده. ضرورت تعمیر اساسی پیش آمد که آن مبلغ زیادی را طلب می‌کند. این است که شروع از سال 2020 ساختمان بینای نو تعلیمی دوشانه را طرح‌ریزی کردند تا برای تحصیل خوانندگان تمام شرایط‌های زمانوی مهیا کرده شود. بینای تعلیمی از 2 آشانه و 10 صنفخانه کشاد و برهوا عبارت بوده. کارهای ساختمانی در عرفه انجامیابی قرار دارد. در دهه ششوالان از حساب برنامه‌های پیش‌بینی شده وزارت معارف و علم جمهوری ساختمان بینای نو آغاز گردید تا در آینده برای تحصیل خوانندگان شرایط‌های ضروری مهیا کرده شود. در عرفه سال نو تحصیل صنفخانه‌های ایلاوگی در نزد 4 مؤسسه تعلیمی و بینای تعلیمی دوشانه برای 640 نفر خواننده به استفاده داده می شوند. ایدگل محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه نوروباد. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. Танзият бошед.